علیکم هموطنان عزیز، یک قصه دیگه پیشنهاد میکنیم برای آدمایی که وینی رو نرمن نمیفهمن. برای تانکیستا گنرال استادگی هم خیلی فرمان داشت سایت تانک ها همه خیلی استادگی یک 15-20 навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xp дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалин тон 6500 рубл бонус медиҳанд. алейкум ҳамватанои азиз, як қиссаи дига пешниҳод мекунем барои одамое ки военниро нормал намефаҳманд. барои танкисто генерал истодагӣ ҳам хел фармон дошт сайт танкҳо ҳама хел истодагӣ як 15-20 танка учение бояд сар шава. рақами як рация хати рақами як рафтем хай танкисто шлемон дига айдур мефаҳм фар рафт. рақами ду тайёра дидем рафтем рақами ду рафт хай чанд лаҳза мегузара. рақами се рафтем танки зоиди дама хел истодагӣ. рақами се рафтем хаб 10 минут мегузара یا 10 минут ай байн мегузара. ай ҳаму дуру як чукча арақ шапка диги мероя. ягон парвои хиёли дуно командир се рақами се рафтем. гуфтай командир бовар намекунӣ шавка гавз дестай. як қиссаи дига пешниҳоди шумо мекунем. воқеа дар Африка. воқеа дар Африка рӯй метаҷура. як сафедпӯст мехеза ай Тоҷикистон Африка мера. хауҷа ҳама негроан кохе мера Африка исус нигоҳ мекуна чота непаният када ҳама одамои сабсиёи худаш сафед нигоҳ мекуна кинотеатр негро қитор истодигиян. ия мера ай пишти амо қитор места. як сафедпӯст авахе мегузара сириш мега ту навомдагӣ мегаҳо чида мега ай қафои негро истодӣ бера дай дари каса сафедпӯстоду беочер метиян мера дай дари каса ҳопалангиз билет метияша медурои хай залда мешина залда ҳамахе стошид шиштагӣ кино сар меша гуфта ту тамошо дора як одами дига мимо мегузара мега ту навомдагӣ Африка мега ҳо мега сафедпӯсто и дар поён намешинанд. сафедпӯсто ину балконда мешинанд дар дуюм этаж мешинанд. ай боло културно мебинанд хеле боло биро бечора бо мехеза мера балкон дуюм этаж мероя балконда мешина кино ҳам ҳоли сар нешидам хешиш дига бо пешда одам як сафедпӯст дига мега братан ту навомдагӣ мега ҳо навомдагӣ ҳа фаҳмо хай мешинанд кино сар меша остаги одам дар данга шавад мега ака шуморо мезактон бигиред дар ин кинотеатр куҷо мерем. гуфта мо ягон ҷо намерем ай кинотеатр инаха мерорем инама ин балкон бунам одамои поёнда мемезем болошонда. я гуфта не ин марда ки бадагӣ бурӯши поён кадай болои сари ҳамоду мезидай шаррас парондай иро гуфтай давай навбити ту и бечора ҳамин нав бро я шур гуфтаги я неграй поён пача гуфтай ту нав омадагӣ гуфтай ҳо нав омадагӣ тай куҷо фаҳмидӣ гуфтай хеле бризгат кохи бад тори сари мада мести мезида